дар ноҳияи Зафаробод ҷашни Наврӯз бошукуҳ шаомати хоса таҷлил карда шуд. қабл аз оғози тантанаҳои наврӯзӣ дар боғи фаранги фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ аттраксионҳо барои бозии гуногуни кӯдакон ва дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Ҳамид Алиев маркази хизматрасонии Файз мавриди истифода қарор дода шуд. Сокинону масъулини ноҳия дар растаҳои намоишгоҳи наврӯзӣ ҳунар ва хӯрокҳои миллии хоси мардуми тоҷикро ба маъраз гузоштанд. намояндагони ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи, ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва роҳбарияти ноҳия аз қаймаҳои наврӯзии сокинон дидан намуда ба ҳунари кадбонаҳои ноҳия баҳои баланд доданд. Наврӯз яке аз қадимтарин ҷашнҳои ориёи наҷот ба ҳисоб рафта, он таърихи беш аз 6000 сола дорад. Наврӯз баёнгари наҷибтарин орзуву омол, ормону умедҳои башар буда, некиву накӯкорӣ, покиву озодагӣ, тарабу шодӣ, осудагиву ободиро талқин намуда, мардумро ба созандагиву бунёдкорӣ даъват мекунад. Наврӯз ҳамчунин пайвандгари дӯстиву бародарӣ, нерӯбахши сулҳу оштӣ, зудудояндаи занги кинаҳову озурдагиҳост. Наврӯз маросимҳои зиёде дорад, ки ба ҷо овардани онҳо дар давраи таҷлили ҷашн ҳатмӣ шуморида мешавад. зимни суханронии намояндагони ҳукумати кишвар, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва роҳбарияти ноҳия кулли сокинони ноҳияи Зафарободро бо иди Наврӯз таҳният намуда таъкид карданд, ки ҷашни Наврӯз маҳз бо кӯшишҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мақоми байналмилалӣ гирифта, имрӯз сокинони аксар кишварҳои олам онро ҷашн мегиранд. Суруру шодмониҳои наврӯзии сокинони ноҳияи Зафаробод зери таронаҳои дилнишин идома кард. онҳо аз ин сулҳу субот ва ваҳдату ҳамдилӣ шукргузорӣ намуда, то анҷоми чорабинӣ шодмонӣ намуданд.